вазорат нархҳои ягонаи зеринро пешниҳод мекунад. ин дар оянда ҳамин хел мешавад. мумкин баъди соли нав. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён тиҷаи. оиди имтиҳон барои муҳоҷирон нархномаи ягона муайян мешавад. суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунем ва ба дигарорам видеора равон бикунем. нафарҳое ки тарзи истифодабарии сайтҳоро наметонед, яъне наметонед дида ки номи шумо дар рӯйхати 120 000 нафаре ки дар чорни спискан ворид шудагия ё ин ки не, шумо метонед рақаме ки рӯи экран меброяд дар ватсапаш бинависонед, проверка мекунанд, рӯйхатам мебинанд ва дар ҳолате ки номтон бошад дар чорни списка, боз роҳҳоша ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ кор кунем бояд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар Русия ба имтиҳонҳо барои муҳоҷирон нархномаи ягона муайян мешавад. вазорати маорифи Русия пешниҳод кард ки ба супоридани имтиҳонҳо аз забони русӣ, таърихи Русия ва асосҳои қонунгузории ин кишвар барои муҳоҷирон нархи ягона муайян карда шавад. бар асоси ин санад вазорат нархҳои ягонаи зеринро пешниҳод мекунад, яъне ки барои имтиҳон супоридан дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон бояд ки як нархномаи муайян муқаррар карда шавад. ба имтиҳон аз забони русӣ барои дарёфти шаҳрвандӣ 2950 рубл, ба имтиҳон аз таърих ва асосҳои қонунгузорӣ барои дарёфти шаҳрвандӣ 2950 рубл, ба имтиҳон аз забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузорӣ барои гирифтани иҷозати зисти муваққатӣ РВП ё вид на жительство 5900 рубл, ба имтиҳон аз забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузорӣ барои гирифтани иҷозаи кор ё патент 3800 рубл. айни замон ба чунин имтиҳонҳо нархи ягонаи сабтшуда нест ҳоло қарори ҳукумат амал мекунад ки аз рӯи тарзи гузаронидани имтиҳон нархи чунин хидматрасонӣ ҳисоб карда мешавад. гуфта мешавад ки дар айни ҳол дар ҳама ҷо нархнома як хел нестад. мисол дар Сахарова мегирем, агар баъзе аз нархномаҳое ки барои РВП ё вид на жительство муқаррар шудагиа арзонтара дар Сахарова 3900 рубл тақрибан ва дар дигар ҷойҳое ки муқаррар кардагианд, мисол донишгоҳҳои давлатии Томск ё ки донишгоҳҳои ба номи Пушкин, дигар донишгоҳҳо, ҳамин чиз 5900 рубл мебошад. ба ҳамин хотир як пешниҳоде карданд ки тамоми ҳамин имтиҳонҳое ки аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ супорида мешавад, дар ҳамаи ҷо як нархномаи муқаррар карда шавад ва ҳамаи нархҳо бояд як хел бошад. ин дар оянда ҳамин хел мешавад. мумкин баъди соли нав таҳти амал қарор бигирад. комментарияҳоро мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумода студентский билет дар кор бошад дар Федератсияи Русия, шаҳри Москва ё Московский област, рақамое ки рӯи экран меброяд, суҳбат кунед, қатишон корбори шуморо дар доираи қонун дуруст мекунанд. Файз Раҷабов нависонда. Ассалому алайкум бародар. аз шумо як чӣ пурсем. ман дар рӯйхати сиёҳ ҳастам. агар аз Россия набурам чӣ мешавад? илтимос ба саволи ман ҷавоб дем бародар. ҳазор раҳмати калон. аз Россия берун ки набуроен шумо дар рӯйхат бошен, баъди панҷум бо тариқи автоматӣ номи шумо дар номҳое дохил мешавад ки депортатсия карда мешаванд. Нуриддинов нависонда. ҳакама регистратсия дорам. агар айдани баъза бироранша депорт мекунанд, дигар ҳама документон созай. бале, вақте ки регистратсия дар баъза дани набошад, шуморо метавонанд ки видварения кунанд ё ки ҷариматон бикунанд. як нафари дигар нависондае ки салом, агар дар чорни списка бошӣ Тоҷикистон барои омадан метавонӣ? ҷавоб: бале, вақте ки шумо аз сари нав вориди Россия мешен, ҳуҷҷатҳои худтона 100% бикунед, мисол мушкилӣ намешавад. Муслима нависондае. Ассалому алайкум Сорбон додарҷон. илтимос ҷавоб бигардон. ман официални кор мекунам. ман граница биром проблема намешавад. раҳмат. официални кор кунен, ҳуҷҷатҳо 100% боша, ягон мушкилӣ намешавад барои шумо. Шеҳрзод Сафаров нависонда. салом ака, мо гости омадем, не ки чанд сол истодем Тоҷикистон бирем, бо метавонем омада. агар дар таможни вақти проверка дар мигратсиони картара аҳамият натиҳанд ва печат зананду бубуроен шумо, бале, метавонем ки аз Россия биромадем дар Тоҷикистон мисол 3 моҳ ё 4 моҳ бесем, боз обратно вориди Россия бошавем. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. ҳозирам сертификат бигирӣ бояд барои патент гирифтан. бале, сертификат барои донистани забони русӣ ҳозирам бояд ки шаҳрвандони хориҷӣ дастрас бикунанд. шӯҳрат нависонда. салом акаи Сорбон.
ҳамин депортатсияра шуда мешава ба сум ё ки не касе ки ба сум ваъдатон метиҳад бовараш накунед, асос надорад чизо. як нафари дигар нависондаи салом Макаи Соргон. даъваткунӣ ба хизмат тамом шуд ё ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ охири моҳда тамом мешавад, яъне 27 ноябра дар назар дорем. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ягон саволи дигар бошад дар комментария бинависонед. худо хоста бошад бо дар видеои оянда ҷавоб мегардонем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.